ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи маъмур азия. имрӯз якшанбе 14 ноябр қарор дорем дар молбозори қумсангир. ба хоҳиши шумо молбозори қумсангир омадем дастгириро хушрӯ кунем. иншоалло насиб карда боша ҳаракат мекунем. ҳар бозор омаданда. хоб 1000 рубл баробар ба 154 сомону 50 дирам. кунҷора 5 сомонияй. дар ин навор видео кардагием говҳои гусаладор, говҳои зотӣ сиёмка кардагием. қатъи телефон номерош уқои калон қачҳо барои бастан сиёмка кардагием. видеоро то охир тамошо кунем. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал подписатсия кунем. рафтем. хоб мана буқои калон аз бозори қумсангир. бародаи ангус гуфтаистай соҳибаш 27000 нархаш. 21 та бозор кадестай живой вес 650 кило. 650. вообще бухай девона. на буқои зоти та буқои калон не 600 кило боло живой вес иша бар накашида бо 25 гуфтестай муомила дора бо най деимша иша 21 та кадагиай додагиш нест ишак вес шаних неста вай 600 чанг гуфтира 650 кило вес дора. ман буқои калон вес шаниқ нест. нархаш 25000 муомила дорад. 21 та бозор кадестай гуфт соҳибаш. корпуси қафош беҳад калон. дата буқои калон якум шай боз дуюм шам нишон метем. хоб ҳар душа як ҷоя 21 та каде 31 та кадеста 31500 сомонӣ най диимаш. мана моли зотӣ моли зотия дута гусола када якта гусола кадаги гуфтестай соҳибаш бо дуюмшта думоа буғуз будааст. нархаш 25000 муомила дора. бозор чанд ка 18000 бозор кадагия. беҳад моли хубай. иша чанд гуфтӣ? иш ғуноҷӣ на шуғуноҷӣ мана чанд кадира бозор 15000 иша кад гуфтестай соҳибаш. ғуноҷини зотӣ 7000 будааст. нархаш муомила дора бо барои мол кардан беҳтарин ғуноҷинай 5300 бозор кадестай мегам. дата гови зотӣ қисира ҳардушам ё буғуза. не калониш думоа буғуз будааст. иша аниқ нагуфт 21 та иш 21 та иш буда. ва иш чанд гуфтем 27 та не калониш муомила дора бо молҳои хуб. на соскоша бине и буғуза бо думоа вали бафитрам ки ширам дорам неке бе гусала фруқтеста. мана гови гусаладор савдо шуда 24 гусалаш буқача чандам зодиша намедонам. моли ёш метава ё дуюм шай ё якумаш гусалаш 24000 савдо шуда. гови гусаладор пародаи ала якум зод ғуноҷин гусалаш. хоб 14 нархаш муомила дора бозор. нечи қиляб умри ярм 12 ярм
12 бозор кадаги як рӯзда 9 литр шир гарантия. Марҳамат. Местни парода 12 мин. Nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasi ho'kiz g'unojin. G'unojin aka. G'unojin suti qancha? Bir kunda 5 litr suti bor. Як рӯзда 5 litr shir, yakim zoyd g'unojin. Narxini qancha dedingiz? Qancha qilyapti? 10,000 bozor puli desa 12 qachon guftesa. Ayting. 320 Mana xaridor bo'lsa zang mizan. Adres qayerda aka? Kolxozobod. Mo'yli местный darkor bo'lsa zang mizaning. Savdo ishida aka? Chang guftang. 10,000 mana go'y gusalador местный paroda. Chandim zoyda aka? Yakim zoyd. Shirish chanqay? 5 litr як рӯзда. Bozor chanqad ba? 83 sahar kadaga 8000 o'zi kadaysa. Go'y gusalador yakim zoyd g'unojina. Gusalash g'unojina shirish chanqay aka? 4-5 litr як рӯзда. Bozor chanqad aka? 83 bozor kadaga do'dagish neст. Пародаш созай, моли хуб. Ахлая намезанай хими. Соскаш ҳам нишон бате. Ама ҷоша бини. Савдо шида мана гови гусаладор. Мана соскаша бинен. 8 литр як рӯза шир дора гуфтеста. Яким зой гуфтена? Яким зой. Гусалаш бу қача мана. 8000 savdo shidagan. Nechinchi? Mana go'y gusalador, cho'rimzoyd, buqacha gusalash. Suti qancha? 5 litr shir dora. Qancha qilyapti bozor? 13,5. Ha, 9,5 ming ha. 1500 bozor kadaysta. Navangi telefondan ber. Xo'p, mana go'y gusalador rossiyskiy paroda. Dim gusalash guf ha? Sayim gusalash. Naray moda? Moda budas. 10 litr shir як рӯзда. Bozor chanqa dira? 12800 bozor kadagi mana. Xo'p, mana 4 ta buqay savdo shidagi. Mana avval yak tomosha qiling, ba'd narxini megum. Mana. No, cho'rimsha. Ne har cho'rish 44000 savdo shidagi. Har cho'rish 44000. Buqay koloni farbe 18000 narxش معامله داره. 15000 savdo kadesta ولی دادگیش نیست. savdo رفتسته ولی. خب من بقای کارپات savdo شدسته. 12200 kadesta جای پولگیریش 12400 گفتسته اینا. باینده 200 سوم مونده. خب من buqacha yosh 52 bozor kadaysta dodagish neist. Necha endi bo'lar joyi buni? 5,5 joy pul girishar buni. Na buqay zoti 9000 narxish muomila dora 88 bozor kadagi. 8800. Mana buqay kalon, вали бо эмда мешава харобтара 11000 гуфтеста муомила дора 900 бозор кадеста 9100 сум 91. Хо мана буқача ёш сиях местни парода 6000 муомила дора 55 саҳар кадаги. Ҳозир қанча qilyapti endi? Lipper hozir 51 kadesta. 51 to 52 rasar 55 kiloga narost. Navqay sredni haftini mazor narxish 600 bozor kadagi ay.
бастанда мешавад. Марҳамат. мана буқраи зотӣ 71 гуфтеста муомила дора. ем хурдагиаю кам. аз 6000 болотар бозор нарх кардеста додагиш неста олӣ.